идораи Росселхознадзори вилояти Челябинск ва Кургани Русия хабар дод ки кормандонаш рӯзи 5 ноябр ҳангоми тафтиши бағочи дастии мусофирони хатсайри рақами 2812 Душанбе Челябинск дар дасти як мусофир 6 кабӯтарро пайдо карда монеи ба Русия даровардани онҳо шуданд. Шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мехост 6 сар кабӯтарро бидуни асноди лозим дар бораи вазъи санитарии маҳаллии парвозаш ва саломатии ин паррандагон вориди Русия кунад. ба Русия даровардани ин паррандагон манъ карда онҳоро бо нахустин парвоз ба Тоҷикистон пас фиристоданд. хабар додааст Росселхознадзор. соҳиби ин кабӯтарҳоро барои вайрон кардани қоидаҳои байторӣ ҳангоми ворид кардани паррандагон ба қаламрави Русия тибқи моддаи 10 кодекси қонуншиканиҳои маъмурии Русия ба ҷавобгарии маъмурӣ кашонида ҷарима бастанд. дар ҳамин ҳол идораи Росселхознадзори вилоятҳои Саратов ва Самара хабар дод ки таи моҳи октябр дар фурудгоҳи курумочи Самара аз 420 мусофире ки аз Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Озербойҷон тариқи Самара вориди Русия шуданд, дар маҷмӯъ 1110 кило маводи хӯрокворӣ мусодира гардида таҳти назорати кормандони ин идора нобуд карда шудааст. гуфта мешавад маҳсулоти мусодирашуда асосан чормағз, меваву сабзавот, хушкмева, биринҷ, кабутӣ, зира ва амсоли ин иборат будааст. Росселхознадзор аз соли 2012 воридоти маҳсулоти кишоварзӣ аз кишварҳои дигарро ба Русия маҳдуд кардааст. ин ниҳод мегӯяд ҳадафаш аз ин маҳдудиятҳо пешгирӣ аз овардани ҳашароти зараррасон ва микробҳо ба Русия тавассути меваву сабзавот ва хушкмеваҳост. Росселхознадзор ҳамин тавр ба Русия овардани ҳайвонот ва паррандагонро бидуни асноди лозими ветеринарӣ иҷозат намедиҳад.